салом мухлисони Барселона ва канали БАРСА ТВ. Дар даври гузашта Барселона боз имтиёз аз даст дод ва бо Райо Валикано мусовӣ намуд. Дар ҳамин вақт Реал Мадрид пирӯз шуд ва фарқи холҳоро то 5 имтиёз намуд. барои каталониҳо акнун ҳар як бозӣ муҳим аст. Ин дафъа рақибашон Валенсия буд ки худ дар буҳрон қарор дорад. 3 бозӣ ва 3 натиҷаи гуногун, аммо ҳеҷ устуворие нишон намедиҳад. غیر از این در پیش بازی وزنین در لیگ چمپیونها با نیوکاسل است که مربی فلیک البته مجبور می شود روتاسیا کند. امروز در باره بازی دایر شده با والنسیا صحبت میکنیم. حتما ابونه شوید و ما رو تا آخر همراه باشید. روزی 19 سپتامبر لیگ چمپیونها روی اکرانها برمیگردد. بارسلونا در سفر با نیوکاسل روبرو می شود و این سنجش هیئت فلیک در موسم نو خواهد گشت. من با غلبه شاگردان فلیک شرط گذاری میکنم. شما هم پیشگویی خود را با یک انجام داده با استفاده از کلمه سحرناک تیجی بارسا تا 8000 سومونی صاحب تحفه گردید. معلومات لازمه در کامنتاریا با همه موفقیت. Барселона муқобили Валенсия аз дақиқаҳои аввал ҳуҷумро оғоз кард. Аллакай дар дақиқаи сеюм Решфорд аз кунҷи майдон зарба зад, аммо ба нишон нарасид. баъдан имкониятҳои хуб барои Торрес ва Эрик Гарсия ҳам пеш омаданд. бо вуҷуди ин ҳисоб танҳо дар дақиқаи 30 боз шуд. Торрес тӯбро ба Лопес партофт ва Фермин бо зарбаи қавӣ ба гӯшаи дур ҳисобро 1-0 кард. Валенсия баъди гол каме фаъол шуд, аммо ҳамлаҳояшон хело оддӣ ва пешгӯишаванда буданд. дар нимаи дуюм бошад тамоман ҳикояи дигар оғоз шуд. дар аввал Ферран Торрес аз масофаи наздик ба нишон наздик ба расидан буд, аммо баъди чанд дақиқа ҳисоб дукарата шуд. дар дақиқаи 51 Рафиня ки тоза аз захира ба майдон омад, паси Решфордро ба гол табдил дод. танҳо баъди 5 дақиқа боз Фермин Лопес аз дур зарбаи зебо зад ва тӯбро ба кунҷи дарвозаи Валенсия фиристонд. Барса аз ҳамин лаҳза пурра кураж гирифт. Рафиня дубл кард ва ҳисобро то 4-0 бурд. Флик баъдан ба майдон Левандовски ва Олморо баровард. Поляк хело зуд худро нишон дод. аввал бо зарбаи сахт аз гардиш тӯбро ба тири болоӣ зад ва аз он ба дарвоза ворид шуд. дар дақиқаи охир бошад боз Левандовски буд ки 1-1 бо дарвозабон баромад ва бо оромӣ зарбаро дақиқ зад. Валенсия дар тамоми 90 дақиқа наметавонист ки хатари ҷиддие эҷод кунад. ҳама кӯшишҳояшон аз ҷониби муҳофизони Барса хомӯш карда мешуданд ва дарвозабон Гарсия қариб кори зиёде надошт. қаҳрамони асосии бозӣ бешубҳа Фермин Лопес шуд. 2 гол зад ва ҳамеша маркази бозиро идора мекард. Рафиня ки аз захира омад дубл кард ва нишон дод ки метавонад нақши калидиро бибузад. Решфорд ҳарчанд гол назад, дар ташкили ҳамлаҳо нақши калидиро мебузид. Левандовски бошад нишон дод ки ҳатто аз захира ҳам қодир аст ки ҳама чизро ҳал кунад. Барса бозиро бо суръат, фишор ва ҳамоҳангии баланд бурд. ҳатто бидуни Ямал ва Де Йонг ҳамлаи онҳо пурқувват ва муассир менамуд. инчунин Флик дуруст қарор кард ки бо ротатсия ба якчанд бозингарон имкон диҳад ва ҳамааш натиҷа дод. барои Валенсия бошад бозам як сигнали бад шуд. дар ҳуҷум бидуни идея, дар дифоъ ноустувор ва дар майдон ҳеҷ лидере ёфта наметавонистанд. мо ҳамчун як даста бозӣ кардем. ҳайати ибтидоӣ хело хуб бозӣ кард ва ивазкуниҳо сатҳи худро баланд нигоҳ доштанд. ман хело шодам ки даста бо ҳам бозӣ мекунанд. мо бояд ба ҳар як бозӣ ва ҳоло ба бозии Ньюкасл тамаркуз кунем. ман онҳоро дар мавсими гузашта пайгирӣ мекардам ва онҳо хело хуб кор мекунанд. ҳайати мураббиёни онҳо кори хубе мекунанд ва ман бесаброна интизори мулоқот бо онҳо ҳастам. бале, Барселона нишон дод ки ҳатто бечанд бозингари асосӣ метавонад бо шево ва бо ҳашамат пирӯз шавад. аммо бояд гуфт ки Валенсия имрӯз комилан дар ҳолати буҳрон аст ва чунин натиҷаро алайҳи рақиби заиф ба даст овардан ҳанӯз маънои пешравӣ ва устувориро надорад. санҷиши воқеӣ ҳоло дар пеш аст. дар Лигаи Чемпионҳо бо Ньюкасл ҳамон ҷо маълум мешавад ки Барса то куҷо қавӣ ва омодаи ҷиддӣ барои мавсим аст. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ тан сиҳату хонавбод бошед.